Мегӯем ба шумо мухлисон ва тамошобинони азизи барномаҳои телевизионӣ Баҳористон. Нашри навбатии барномаи Алифбои роҳ аст аз телевизиони Баҳористон манзури шумо. Тавре ки огаҳ ҳастед, бинандагони гиромӣ, дар барномаи мо ду даста иштирок мекунанд. Аниқтараш ду даста миёни ҳамдигар қувваозмоӣ мекунанд. Табиист, ки дастаи хубтару бехато шартҳои барномаро иҷро кунанд, ғолиби барнома дониста мешаванд. Хуб, тамошобинони азиз, биёед аввал бо дастаҳо шинос мешавем ва мегузарем ба иҷрои шарти аввали барнома. Ман Сафаров Аҳмад, сардори гурӯҳи Чароғак мебошам. Марҳамат, шумо. Ман Муқимова Ёсман. Ман Назаров Юсуф. Ман Саидова Аниса. Офарин. Хуб, мо бо дастаи Чароғак шинос шудем, мегузарем ба дастаи дигар. Марҳамат, шумо. Ман Ҷумаева Ёсамин, сардори гурӯҳи Роҳгузар мебошам. Марҳамат, шумо. Ман Шарипов Довуд. Хуб. Ман Маҷидова Малика. Офарин. Ман Обидов Саидаҳмад. Офарин. Бачаҳо, шарти аввали барнома чунин аст. Тавре ки дида истодаед, дар рӯи ин миз расми аломатҳои роҳ гузошта шудааст. Вале бояд бигӯям, ки ҳар як аломат ба се қисм тақсим шудааст. Дар маҷмӯъ дар ин ҷо расми дуто аломат аст. Супориш чунин аст. Бояд як нафар аз иштирокчиён бо самокат саҳнаро давр зада ба назди миз омада, як қисми аломатро гирифта ба назди дигар иштирокчиён барад. Дигар иштирокчиён бояд аз ин пораҳо аломатҳои роҳро ҳосил кунанд. Шарти аввали барнома ба шумо фаҳмост? Бале. Офарин. Хуб, аз дастаи Чароғак марҳамат, як нафар ба назди самокат равед. Дигар иштирокчиён, шумо ба назди тахтача раведу омода шавед. Юсуфҷон, омода ҳастед? Ин тавр ки бошад, бо ҳисоби ман шурӯъ мекунем. Як, ду, се, рафтем. Хуб, як қисми аломатро мегирем ва ба назди дигар иштирокчиён мебарем. Бо эҳтиёт бошед. Офарин. Ана хел чусту чолокиро аз даст намедиҳем. Аллакай дастаи Чароғак як аломатро ҳосил карданд. Хуб. Ва қисмати охири аломат низ ба назди иштирокчиён омада расид. Офарин. Хуб, тамошобинони азиз, аз дастаи Чароғак Юсуф ин шарти барномаро дар муддати як дақиқаву 40 сония ба анҷом расонид. Офарин, Юсуф. Марҳамат, гузашта дар ҷои худ чинед. Хуб, биёед рафта мебинем, ки дигар иштирокчиён кадом маълумотҳои роҳро ҳосил карданд. Дастаи Чароғак, кани ба мо шарҳ диҳед, ки шумо кадом маълумотҳои роҳро ҳосил кардед? Мо ду аломатро ҳосил кардем. Аломати аввал инро мефаҳмонад, ки дар ҳар ҷое ки ин аломат бошад, дар наздикии ин ҷо таксӣ аст. Аломати дуюм инро мефаҳмонад, ки дар ҳар куҷое ки ин аломат бошад, аз ин ҷо гузаштан манъ аст. Офарин, бениҳоят хуб. Марҳамат, гузашта дар ҷои худ чинед. Хуб, тамошобинони азиз, тавре ки шумо шоҳид гардидед, дастаи Чароғак шарти аввали барномаро дар муддати як дақиқаву 40 сония ба анҷом расониданд ва тавонистанд ду аломати роҳро ҳосил кунанд ва ба мо дуруст шарҳ диҳанд. Хуб, мегузарем ба дастаи Роҳгузар. Марҳамат, аз дастаи роҳгузар як нафар ба назди самокат равед, дигар иштирокчиён шумо ба назди тахтача. Саидаҳмад, омода ҳастед? Ин тавр ки бошад, бо ҳисоби се шурӯъ мекунем. 1, 2, 3, рафтем. Як қисми аломатро мегирем ва боз роҳамонро идома медиҳем. Офарин. Нахандем бефоида ва бофоида. Хуб, Саидаҳмад, бо эҳтиёт бошед ва зиракиро низ аз даст надиҳед, агар хоҳед ки дар ин шарт ғолиб бароед. Хуб, тамошобинони азиз, тавре ки дида истодаед, иштирокчиён шарти аввали барномаро бо завқ иҷро намуда истоданд. Аллакай дастаи роҳгузар як аломатро ҳосил карданд. Офарин, бачаҳо. Саидаҳмад, зудтар бошед, вақт рафта истодааст. Қисмати охири аломат низ ба назди иштирокчиён омада расид. Офарин. Хуб, тамошобинони азиз, биёед рафта мебинем, ки дигар иштирокчиён кадом аломатҳои роҳро ҳосил карданд. Дар ин ҷо мо ду аломатро ҳосил кардем. Дар ҳар куҷое ки ин аломат гузошта шудааст, дар ҳар ҷое ки ин аломат гузошта шудааст, дар он ҷо ҳаракат манъ аст. Офарин. Хуб, аломати дуюм чӣ бошад? Ҳар ҷое ки ин аломат гузошта шудааст, ба он ҷо ба самти чап гаштан манъ аст. Ин аломатҳо ба ронандаҳо дахл дорад. Офарин. Марҳамат, гузашта дар ҷои худ чинед. Хуб, бинандагони азиз, дастаи роҳгузар шарти аввали барномаро дар муддати 1 дақиқаву 47 сония ба анҷом расониданд ва тавонистанд ду аломати роҳро ҳосил кунанд. Хуб, бори дигар ёдовар мешавем, ки дастаи чароғак шарти аввали барномаро дар муддати 1 дақиқаву 40 сония ва дастаи роҳгузар бошад дар муддати 1 дақиқаву 47 сония ба анҷом расониданд. Аз ин рӯ ба дастаи чароғак 5 хол ва ба дастаи роҳгузар бошад 4 хол супорида мешавад. Офарин, бачаҳо. Расидем ба шарти дуюми барнома. Бачаҳо, дар шарти дуюм ман ба шумо 10 савол пешниҳод менамоям. Ҳар дастае ки зудтару бехато ба саволи пешниҳод намудаи ман ҷавоб мегардонад, ба ҳар як саволи ҷавоб гардонидааш соҳиби як хол мегардад. Шарти барнома ба шумо фаҳмост? Бале. Ин тавр ки бошад, ман саволро мехонам, шумо бо диққат гӯш кунед, баъд ҷавоб гардонед. Хуб, саволи аввал чунин аст. Агар дар чораҳа ҳам чароғаки раҳнамо бошаду ҳам назоратчии ҳаракат, ба кадоме аз инҳо бояд итоат кард? Хуб, аввал шуда дастаи чароғак даст бардошт. Марҳамат. Мо бояд ба назоратчии роҳ итоат кунем. Барои чӣ? Барои он ки агар чароғак аз кор монда бошад, назоратчии роҳ дар он ҷо аст. Яъне назоратчии роҳ роҳро идора мекунад. Офарин, ҷавоби шумо дуруст аст. Хуб, саволи дуюм. Дар нақлиёти ҷамъиятӣ мусофир бояд чӣ гуна рафтор кунад? Дар нақлиёти ҷамъиятӣ мусофир бояд чӣ гуна рафтор кунад? Хуб, аллакай дастаи чароғак даст бардошт. Дастаи роҳгузар шумо низ фаъол бошед. Мо бояд дар нақлиёт ба хомӯшӣ риоя кунем ва дар даруни нақлиёт хӯрок ягон чизи дигар нахӯрем. Бо телефони мобилӣ низ бо садои баланд суҳбат накунем. Офарин, ҷавоби шумо дуруст аст. Хуб, саволи сеюм. Писарак ё духтараки 10-сола метавонад дар кӯчаҳои калон дучархасаворӣ кунад? Марҳамат, дастаи роҳгузар, мо ҷавоби шуморо гӯш мекунем. Не, наметавонад. Барои чӣ? Барои он ки дучархасаворӣ дар роҳҳои калон аз синни 14сола иҷозат дода мешавад. Офарин. Хуб, саволи чорум. Номи шахсе ки дар мошин нишастааст, аммо ронанда нест, чӣ ном дорад? Шахсе ки дар мошин нишастааст, аммо ронанда нест. Марҳамат, дастаи роҳгузар. Номи он шахс мусофир мебошад. Яъне шахсе ки дар мошин нишастааст, ронанда нест ва он мусофир мебошад. Офарин, ҷавоби шумо дуруст аст. Саволи панҷум. Нақлиёти ҷамъиятии мусофиркашро дар куҷо интизор шудан мумкин? Нақлиёти ҷамъиятиро танҳо дар истгоҳҳо мунтазир шудан мумкин аст. Офарин, яъне мо ҳамаи мо нақлиёти ҷамъиятиро дар истгоҳҳо интизор мешавем. Хуб, саволи шашум. Чаро дар наздикии роҳ бозӣ кардан мумкин нест? Марҳамат. Бозӣ кардан мумкин нест барои он ки дар он ҷо мошинҳои зиёд мегарданд, ба садама дучор мешаванд. Марҳамат, сардори даста ҷавобро пурра кунед. Дар роҳҳои мошингард бозӣ кардан мумкин нест, ногоҳ ба садама дучор мешавед. Офарин, яъне мо бояд дар роҳҳои мошингард бозӣ накунем, хавфнок аст. Хуб, саволи ҳафтум. Намудҳои нақлиёти ҷамъиятиро номбар кунед. Нақлиёти ҷамъиятӣ боз аввалин шуда дастаи чароғак даст бардоштан. Марҳамат. Намудҳои нақлиёти ҷамъиятӣ инҳо мебошанд: троллейбус, автобус, микроавтобус, ва мошинҳои сабукрав ва ғайра. Офарин, ҷавоби шумо дуруст аст. Хуб, саволи ҳаштум. Мо бояд аз роҳ гузарем, вале дар канори роҳ мошина истодааст. Чӣ бояд кард? Мо бояд аз роҳ гузарем. Хуб, марҳамат, дастаи роҳгузар. Аз ин ҷо роҳ гузаштан мумкин нест, барои он ки дар канори роҳ мошин истодааст ва шояд ӯ мо гузарем, вай ҳаракат кунаду ва ба мо садама дучор шавем. Зеро аз сабабе ки дар канори роҳ мошин истодааст, мо нақлиёти наздик омада истодаро намебинем. Барои ҳамин гузаштан мумкин нест. Хуб, саволи нуҳум. Ба кадом намуди нақлиёт дар ранги сурх ҳаракат кардан иҷоза дода шудааст? Ёрии таҷриб, сухторхомӯшкунак, милитсия. Яъне ин нақлиётҳо ёрии таъҷилӣ, сухторхомӯшкунак ва милитсия метавонанд дар ранги сурхи чароғак ҳаракат кунанд. Саволи даҳум охирон савол аст, барои ҳамин бо диққат гӯш мекунем. Мо велосипедронем ва бояд роҳро гузарем. Ин амалро чӣ тавр бояд иҷро кунем? Боз дастаи чароғак, марҳамат. Мо бояд аз велосипеди худ фаромада аз роҳ гузарем. Яъне мо бояд аввал аз велосипед фаромада велосипедро дар даст гирифта, баъд аз роҳ гузарем. Офарин, бениҳоят хуб. Хуб, тамошобинони азиз, баъд аз ба анҷом расидани 10 саволи пешниҳоднамудаи ман дастаи роҳгузар соҳиби 4 хол гардиданд. Яъне дастаи роҳгузар ба 4 саволи пешниҳоднамудаи ман тавонистанд ҷавоби дуруст гардонанд ва дастаи чароғак бошад соҳиби 6 хол гардиданд. Яъне ҳамагӣ ба 6 саволи пешниҳоднамудаи ман ҷавоби дуруст гардониданд. Аз ин рӯ ба дастаи роҳгузар 4 хол ва ба дастаи чароғак бошад 6 хол супорида мешавад. Аҳсан ба шумо, бачаҳо. Хуб, бачаҳо, шарти сеюми барнома чунин аст. Дар шарти сеюм мо зудҳаракатӣ ва албатта бодиққатии шуморо месанҷем. Хуб, як нафар аз иштирокчӣ бояд бо дучарха саҳнаро давр занад ва боз ба ҷои аввалаи худ баргардад. Вале ҳар як аломате ки дар ин ҷо гузошта шудааст, бояд аз рӯи онҳо амал кунед. Шарт ба шумо фаҳмост? Ин тавр ки бошад, аз дастаи чароғак шурӯъ мекунем. Марҳамат, як нафар ба назди дучарха равед, омода мешавем ва бо ҳисоби 3 шурӯъ мекунем. 1, 2, 3, рафтем. Хуб, Гирди ҷо бор давр мезанем. Офарин. Чароғак сурх аст. Роҳамонро идома медиҳем. Офарин. Хуб, тамошобинони азиз, аз дастаи чароғак Аҳмад ин шарти барномаро дар муддати 30 сония ба анҷом расонид. Офарин, Аҳмад, марҳамат гузашта дар ҷои худ чинед ва мегузарем ба дастаи роҳгузар. Аз дастаи роҳгузар марҳамат як нафар ба назди дучарха меравем, омода мешавем ва бо ҳисоби ман шурӯъ мекунем. Омода ҳастед? Сония нигоҳ кунед. 1, 2, 3. Чароғак сурх аст. Рафтем. Офарин. Хуб, бинандагони азиз, аз дастаи роҳгузар Довуд ин шарти барномаро дар муддати 20 сония ба анҷом расонид, вале ба як хатогӣ роҳ дод. Хуб, марҳамат дар ҷои худ чинед. Шумо бояд, Довуд, саҳнаро давр мезадед, як маротиба гирди ана ҳамин миз давр мезадед ва боз роҳатонро идома медодед, вале шумо ин шартро дуруст иҷро накардед. Аз ин рӯ ба дастаи чароғак 5 хол ва ба дастаи роҳгузар бошад 4 хол супурда мешавад. Офарин, бачаҳо. Хуб, тамошобинони азиз, баъд аз ба анҷом расидани 3 шарти барнома дастаи чароғак соҳиби 16 хол гардиданд ва дастаи роҳгузар бошад соҳиби 12 хол. Аз ин рӯ дар ин барнома ғолибият насиби дастаи чароғак гардид. Офарин ба дастаи чароғак. Хуб, дастаи роҳгузарро афтода намешавем, омода мешавем ва дар барномаи минбаъда омода иштирок мекунему ғолиби барнома мешавем. Тамошобинони азиз, ин ҷо нашри навбатии барномаи Алифбои роҳ ба анҷом мерасад. То барномаҳои оянда худ ва наздиконатонро эҳтиёт намоед. Хайр.